меёбад, ин маъно дорад, ки қурби пули мо ҳам поён аз ҷамъи умумии маблағҳое, ки бояд давоми 3 сол диҳанд, аз 120 таваррум, сатҳи таваррум чизе ки ман евро ва андозҳои гуногуни худро муайян карданд, ки мардум ба осонӣ аз онҳо истифода мебарад. Додагӣ нест, ҳамаи ба ивази мол омадааст. Вақте ки аз хориҷа маблағҳои зиёд ворид шуданд ба банкҳо, ки 98 фоизи қарз бармегардад, ин беҳтарин нишондиҳанда ҳисоб мешавад. Ба 14 000 адад зиёд шуданд, ки 22 фоиз зиёд аст. Ва аввал мехостум фақат ду охири сол меъёри бозтанбеҳ оё дар назар ҳаст паст кардан? Ва баъдан саволи дигар: на прошлой пресс-конференции вы сказали, что Нацбанк располагает достаточными средствами, чтобы конвертировать рогунские деньги. Так вот, хотелось узнать, сколько конвертировано и сколько до конца года планируется. Мумкин тағйир наёбад, чунки вобаста ба дигар нархи орд мумкин аст, ки сатҳи таваррум боло шавад. Мо тағйироти меъёри бозтанбеҳ вобаста аст аз сатҳи таваррум. Масъалаи дуюм дар бораи табдили сомониҳое, ки дар ҳисоби Роғун ҷамъ шудаанд, ширкати сохтмони Роғун, ва бояд ки барои хариди таҷҳизот истифода шаванд. Ман ба шумо, ба фикрам, аллакай гуфта будам, ки мо тахминан 16 миллионро пештар иваз намудем ва ӯ равона шуд барои пардохти таҷҳизот ва чанд рӯз пеш боз як 8 миллиони дигар буд ва ин давом дорад. Мувофиқи нақша тахминан 47 миллион бояд мо то охири сол иваз кунем ва мо омода ҳастем, барои ин проблема нест. Хушбахтона, ҳозир захираҳои асъорӣ ворид шуда истоданд. Шумо медонед, ки ба наздикӣ аз фонди Евразист ба бюҷети мамлакат, ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон 70 миллион доллар дода мешавад барои дастгирии бюҷет.